ҳамасола бо намоишномаи нав оғоз бахшидани мавсими нави театрӣ дар мамлакати мо ба ҳукми анъана даромадааст. ҳунармандон мекӯшанд ки ин рӯзро дар сатҳи баланди сиёсию фарҳангӣ ташкил карда тамошобинони худро бо намоишномаҳои ҷадиди диданӣ шод гардонанд. дар назди бинои театр аҳли фарҳангу зиё алоқамандони театри касбӣ ҷамъ омаданд то дар якҷоягӣ намоишномаи нави ҳунармандони театри мусиқии масакавии шаҳри бохтар ба номи Атто Муҳаммаҷоновро тамошо намоянд. дар ин чорабинии фарҳангӣ муовини раиси вилояти Хатлон Анзурат Абдусаломзода ва намояндаи вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон ширкат карда кулли тамошобинону алоқамандони театрро шодбош гуфтанд. театру оинаи зиндагӣ мегӯянд ки ин барҳақ аст. театри мусиқии масакавии шаҳри бохтар ба номи Атто Муҳаммаҷонов аз соли 1946 қарни гузашта то имрӯз фаъолияти пурсамар доранд. ин саҳна, ин толор хотираҳои зиёд, нақшҳои зиёди ҳунармандонро дар хотир дорад. имрӯз ҳунармандони театри мусиқии масакавии шаҳри бохтар ба номи Атто Муҳаммаҷонов мавсими 79-уми худро бо намоишномаи бемори зӯракӣ дар таҳияи коргардони шинохта Бурҳониддин Раҷабов рӯи саҳна оварданд ва имрӯз тамошобинони зиёде дар ин толор ҳузур доранд ва аз нақшофарии ҳунармандон лаззат мебаранд. биёед бинандагон, мо низ лаҳзае ба ин дунё ворид мешавем. من 12 تا داروی دودشویی و 12 دارو را استعمال ҳунармандони театр бо намоишномаҳои ҷолиби диққати тарбиявӣ наврасону ҷавононро ба роҳи дурусти зиндагӣ ҳидоят карда дар ҳар як саҳна ҳодисаву воқеаҳои саҳнаи зиндагиро таҷассум менамоянд ва ба ин васила ҷомеаро аз масоили зиндагиву рӯзгори сокинон бархурдор менамоянд. ҳамзамон дар бораи ғамхориҳои рӯзафзуни ҳукумати мамлакат хоста сарвари давлат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ёдовар гардида дар ин замина рушду инкишофи театрҳоро нек арзёбӣ доштанд. дигар баромадкунандагон дар бораи нақши театр дар замони соҳибистиқлолии мамлакат барномаи мукаммали театрҳо, намоишномаҳои ҷолиби диққати театри мусиқии масакавии шаҳри бохтар ба номи Атто Муҳаммаҷонов андешаҳои ҷолиб баён намуданд. дар ҳақиқат театри мазкур солҳои тӯлонист ки дар тарбияи ҳунардӯстию фарҳангсолорӣ ва тарбияи зебоипарастии сокинони шаҳри бохтар нақши созгор дорад. намоишномаи нави театр бемори зӯракӣ аз рӯи асари Жан Батист Малер дар таҳияи коргардони шинохтаи театр Бурҳониддин Раҷабов рӯи кор омада ҳунармандони шинохта Муҳаммад Шомуддинов, Меҳринисо Ҳоҷибоева, Ҷурахон Расулов, Қурбон Муҳаммад Шукуров, Ҷамила Юсупова, Оимгул Давлатова ва дигарон нақшҳои асосиро иҷро карданд. бемори зӯракӣ дар таҳияи ҳунарпешаи халқии ҷумҳурии Тоҷикистон Бурҳониддин Раҷабов бахшида ба 85-солагии нобиғаи санъати театру кино устод Атто Муҳаммаҷонов бахшида шуд ки беҳад ин барои мо аҳли ҳунар фарахбахш буд ва тамоми роҳбарону кормандони ташкилоту муассисаҳои вилоятӣ дар ин чорабинӣ иштирок намуданд ки аз иштироки онҳо низ мо сарфароз гардидем. намоишнома гарчанде масоили мубрами асрҳои гузаштаро дар бар мегирифт, лекин ин масъалаҳо имрӯз ҳам дар хурди зиндагиву ҳаёти мардум буда метавонанд ки бузургии асари бадеӣ ҳам ана дар ҳамин аст ки бо гузашти асрҳову солҳо моҳияти худро гум намекунад. нақшҳои офаридаи ҳунармандони театр дар ин намоишнома хеле ҷолиб, диданӣ ва самимӣ буд ки аз ҷониби тамошобинон баҳои баландро сазовор гардиданд. ба қавли худи ҳунармандон, агар нақш дар дилу ҷисми ҳунарманд ҳазм нагардад ва онро дар худ эҳсос накунад, ба образ самимона ворид нашавад, образи офаридаашро то ба охир кушода дода наметавонад ва муваффақ ҳам намешавад. бузургии ҳунармандони театр дар ин намоишнома дар он буд ки ҳар якадом ҳаёти қаҳрамононашонро бо ғаму ғусса, бо пастию баландӣ, шебу фароз дар карда дар саҳна зиндагӣ карданд, ғусса хӯрданд, шодиву нолаву фиғон бардошта аз нобасомониҳои рӯзгор ранҷ бурданд. намоишнома писанди ҳамагон гардида итминон аст ки сокинони шаҳри бохтар ва вилояти Хатлон аз тамошои ин намоишнома баҳравар мегарданд ва аз бозии ҳунармандон нақшҳои офаридаи онҳо тарбияи маънавӣ мебардоранд. ҳасанзода Гулизод, Далери Шариф, Абдуқаҳҳор Одинаев, Намозали Эргаш, Ахбор, шаҳри Бохтар.